ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас ҳаст ҳад сар баланд хонобод ҳастен. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарон азиз, як сар ғаноҷини якта зоидагӣ, диюмаш дашкамаш 7 моҳа бғыз. баъзе бародарон парсидан ки бародар ягонта моли якта зоидагӣ боша, агар навор кунем, якта навор кардем, партофтем, иншоалло савдош қариба як кас парсидааст, бояд пага биёян бинан муомила кардагиай. ина и диюмгиша бародарони азиз, ира ҳамин рӯз харидорӣ кардем, беҳтарин молай. нав дута дандони калонша бироварда. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қурғонтепа. масъала аҳлиш, хурданаш, бғизиш кафолат дода мешавад ҳисоби канали Бухтар Сити. мол қарор дорад дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қурғонтепа. рақамои телефон 917 38 98 78. ба ҳамин рақамо занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, касоне ки ба шаҳри Бухта қарибанд метавонанд биёд дар хонаи пеши мола бибинанд. иншоалло ки мол беҳтарин мола. бародарони азиз, мумкин 1 литр 2 литр ширам дошта боша, не ки бғизиш аниқа. бародарони азиз, даста хушру мезанад бусалаш. тамошо кунед, хушру. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. иншоалло беҳтарина беҳтариношай. иншоалло ки аппетитшам зура инҷа дарони боғ даем, барои чариданаш беҳад ҳаракат карда истодааст. мол ки хуй кунем бичара. бародарони азиз, бо такрарам шам, мол қарор дорад дар шаҳри Бохта. рақамои телефон 917 38 78. дар рақамо WhatsApp имо ҳаст, метавонед ки занг бизанед, харидор кунед. фикр ақидотон дар зери комментария бинависед. мол бғизиш 7 моҳа такрарам шавад, гусала бемалол даст мезана. иншоалло ки масъалаи аҳлиш ҳамаш дар ҷоша. ҳозир масъалаи аҳлишам нишонтон метим. бародарони азиз, ин бародарон беҳад синаки хуб дорад, чӯчӯи ғафсаки хушрӯ дорад, беҳад аҳла. кадом тарафе мехапӣ, лубой ненгах ки шириш мепарад, мекаши шир дорад. ҳама 4 чочаш хадавой шир дорад. ҷадмар аҳлиш аҳлай. ҳозир дандоношам иншоалло як бор нишон метиҳем. хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз. мола ғанаҷинаям якта зоидагиай, диюмаш дар шикамаш. светчам свети хуба. иншоалло моли ғафсаки экономични барои як хоҷагира обод мекардаги мола. ина бародарони азиз, дута дандон. ина хушрӯ тамошо кунед, дандоноша дута дандони калон дорад ва ёш ҳамаш майдаам. ина бародарони азиз, инамиҷа раҳай. раҳе ки велосипедо, мошино ҳама чи ба ҳамҷа мегзарад, одамо мегзаранд. ҳамин алафи тайпора иншоалло ки нигах хурданаш бибин. масъалаи хурданаш беҳад аҷоиби бадай. қоқ мети, тар мети, чизе мети, масъалаи хурданаш проблема нест. нархи молам нархи дастраса. бародарони азиз, қимат намегем. бо як борга хушрӯ тамошо кунед, иншоалло баъд мегзанем ба масъалаи нархинавои мол. як кашиш бачаҷон. ина қафорам тамошо кунед, иншоалло ки ҳамаи раҳгардӣ ҳамаш дар ҷошай мола. хай хулоса ки ҳамин мол бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. масъалаи хурдан мунаш бичара. масъалаи хурданаш ҳамаш аҷоиба. ин чаридан ҳамаша бибинед, ягон камдӣ надора мол. бародарони азиз, нархи мол бошад 12500 муомила дорад. доставка ҳисоби канали моай. занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охир дар ҳаққи ҳамаи бародарони ғариб як дуои сарҷамона мекунем. бародарони азиз, худованд барори кор, сарбаландӣ, хонободӣ насиби рӯзишон гардонад. файзи баракат дар ҳаёту зиндагӣ, касбу коршон насиб гардонад. дидори омадани падару модар, зану фарзандонашон насиби рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз. ҷадна пудинаро мехӯрад. ҳар мол ғайрат намек пудинаро бчарад. пудина лави о мехӯрад. ҷаднарам хӯрад. занг бизанед, харидорӣ кунед. Яктаи лайка дереғ надоре ки бародарони азиз, ҳамаи ҳамин наворҳои мо баҳри шумо бародарон.